салом дӯстон, оиди ғалабаи ПСЖ ва шикасти Барселона гапу чапи зиёде баромада истодааст ва бархе аз мухлисон пирӯзии ПСЖро эътироф накарда истодаанд. Каталониё пешсаф буданд, вале Довар дар дақиқаи 29 ҳимоятгари Барса Роналду Араухоро бо корти сурх ҷазо дод. Бозии ҳамон лаҳза дигар равишро гирифт. Баъзеҳо ин амали Доварро нораво мешуморанду бархеи дигар онро дастгирӣ мекунанд. Ҳоло бошад мебинем ки бозингарони ПСЖ баромадан ба полуфиналро чӣ хел шаҳр медиҳанду ҳолати асосии бозиро чӣ гуна баҳо медиҳанд. Зери навор лайк гузоштанро фаромӯш насозед ва ҳатман ки обуна шавед. Футбол бештар аз як варзиш, эҳсосот, рақобат, қаҳрамонӣ ва шодии мухлисон. Тамошои ҳамаи мусобиқаҳои бонуфузи футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаҳо канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TAJFUT. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. мо бозиро олӣ шурӯъ кардем. Барселона тавонист бо истифода аз маҳорати Ямал гол занад. Баъдан онҳо як нафар камтар шуданд, аммо ман фикр мекунам мо тамоми бозӣ рақобати беҳтар нишон додем. Ман футболбозонеро дидам ки омодаи тағйир додани тақдири баромадан ба полуфинал буданд. Дастаи мо аз ҳисоби хоҳиши зиёд доштан пирӯз омад. оиди корти сурх ҳаминро мегӯям ки ман қарори Доварро ба огузорӣ намекунам. Агар ӯ корти сурх нишон дода бошад, пас ҳолат ҳамин хел будааст. ин ҳолати беҳтарини бошгоҳ мебошад. ғалаба дар ин ҷо кори осон набуд, вале мо боварӣ доштем. баъди бозии аввал, пеш аз рақобати ҷавобӣ ва ҳатто баъди сар додани гол мо то охир мубориза бурдем. мо шоҳиди рӯйдоде шудем ки 13 соли охир надида будем. ҳама бозингарон сарҷамъ шуда аз як гиребон сар бароварданд. новаста аз шикаст бо ҳисоби 2-3 дар бозии аввал ҳама боварӣ дошт ки мо комёб мешавем. мо таслим нашудем. Медонистем ки дар сафар гол задан метавонем. тамоми ҳайат давоми як ҳафта ба мураббӣ банди омодагӣ буд. тактикае интихоб шуд ки оли ҷаноб кор дод. новаста аз сар додани гол мо сархам нашудем. боварӣ аз даст нарафт ва баромад ба полуфинал рӯйдоди таърихӣ шуд. бори охир ПСЖ аз ин марҳила то ба финал роҳ ёфта буд. ҳадаф дорем ки онро такрор кунем. Барселона дастаи бузург аст ва ман онро дӯст медорам, аммо ҳоло ман дар Париж хушбахтам ва акнун ба полуфинал роҳсипор мешавем. садои баланди мухлисон ин чизи оддӣ дар ҳар варзишгоҳ аст. корти сурх барои фол дар лаҳзаи охирон дода шуд. албатта ҳамааш адолатона буд. ман фахр мекунам ки дар Париж бозӣ дорам. олӣ аст вақте дар пойтахт бозӣ карда кишвари худро намояндагӣ мекунӣ. ман дар ин ҷо ба воя расидааму ин рӯйдод бароям аҳамияти калон дорад. ин шабҳо солҳо дар ёдҳо мемонад. орзу дорам ки ҷоми лигаи чемпионҳоро бо ПСЖ гирам. барои роҳ ёфтан ба финал ҳама корро мекунем. ман худам ҳолати фоли Араухоро надидам, аммо ба фикрам Довар метавонист танҳо корти зард нишон диҳад. ба ақидаи ман фол сазовори корти сурх набуд. ба фикри шумо ПСЖ сазовори баромадан ба полуфинал буд ё на? оё қарори Довар адолатона буд? ҳатман дар комментария дар ин бора фикратонро нависед ва обуна шуданро фаромӯш насозед то аз навгониҳои футболӣ сари вақт огаҳӣ пайдо кунед. хайр.